гирьянинарча хонандагон рахшу сулук мекарданд, зебо диданд. Афсуски имсол мо инро манъ кардем. ҷашни соли нав имсол дар мактаби мо дар соатҳои тарбиявӣ оиди таърихи ҳамин соли нав ба хонандагон шинос менамоем. Инчунин то ин ки онҳо чунки ҳар сол анъана буд ки ин соли нав қайд карда мешуд, бинобар ин мо намехоҳем ки хонандагон роҳ афтода шаванд, чунки ва ин ҷашнро мо ҳамчун ҷашни оилавӣ ҳисоб карда мешавад. Бинобар ин ҳар як вай дар оилаи худ ин ҷашнро қайд мекунад. Дастур омад ки қайд карда нашавад, дар сатҳи оила қайд карда шавад ҷашн. мехостем ки бо арчаи солинавӣ, бо бобои барфӣ, бо шеъру таронаҳо ҷашн гирем. Аммо чӣ хел ҷашн мегиред акун имсол? Имсол дар хона ҷашн мегирем. Дар ҳалқаи ҳамсинфотону мактаб не? Не. Барои чӣ? Барое ки мактаба намемонад, мумкин нест.